Ассалому алейкум бардора, ҳама кас аз созед хубе талабои нархи навои билет гап занам. Ай Москва ба Душанбе, ба Кулоб, Хуҷанд, Бохтар, Санкт-Петербург, Душанбе, Екатеринбург, Душанбе, Сургут, Хуҷанд ва барбарозанистон ки барои регистрация рости гап як ҳафта шид регистрация накардастем. Иншоаллоҳ ай рӯзи Душанбе ямчон яктаи лайк мона беҳтарин мешавад. Агар ҳамин видеои ман 500 лайк бигирад, 1000 не 500 лайк бигирад бародари ҷон, пагада як видеои дига мекунам. Ай Тоҷикистон ба Москва омадан шад. Ассалому алейкум бардора, ҳама кас аз созед хубед, иншоаллоҳ танзияти хонобод ҳастед. Имрӯз хостам камтар дарбораи нархи навои билет гап занам. Ай Москва ба Душанбе, ба Кулоб, Хуҷанд, Бохтар, Санкт-Петербург, Душанбе, Екатеринбург, Душанбе, Сургут, Хуҷанд, Челябинск, Душанбе, Красноярск, Душанбе хостам гап занам. Танҳо ай Москва ба Тоҷикистон гап мезанам бардора. Ай Тоҷикистон ба Москвара не. Ая тараф гап мезанам, иншоаллоҳ баъди 2 рӯз пас иншоаллоҳ ай Тоҷикистон ба Москва омадан шавам гап мезанам. Ай ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон бародор. Ай пойтахт сар кардаги то дигар шаҳрҳоша гап мезанам. Ҳатман дар видеои оянда интизор шуда 2 рӯз пас ҳатман видеода гап мезанам. Ай Тоҷикистон ба Москва омадан. имрӯза танҳо ай Москва ба Тоҷикистон гап мезанам бародари ҷон. Кадом бародаре ки нархи навои билет маъқул мешавад, мисли вақта номери каса дар поини видео мондагии занг бизанед, дар соати 9 то 11 шаба кор мекунад. Ай ҳаматон хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, танҳо дар WhatsApp занг бизанед ёки дар WhatsApp бинависед ёки галасавое кунед бародар. Дар номер илтимос мекунам занг назанед, зангтонам намебардорем ёки зангтонам мекушем, хафа нашед. Бахшиш ай касоне ки зангоша мекушем дар номер занг мезанам. Ва бародаро занг мезанам ки барои регистрация рости гап як ҳафта шид регистрация накардастем. Иншоаллоҳ ай рӯзи Душанбеи дига, и Душанбе не Душанбеи дига ҳатман маълум мешавад мекунем ёки намекунем. Касоне дар ки ба дар кор мешавад метавонанд дар ҳамин номераи каса бинависанд. Ба бовари регистрация ҷавоб мегӯед. Рафтем нархи навои билета гап мезанам, гӯш кунед. Москва Душанбе ай 15000 то 18000 рубля бародаро. Ба бародаро бисёр вақт занг мезананд, меган ака дар видео то нархи навои билета 15000 меги то 18000 ёки то 17000 то 16 гап мезанем. Вақте ки мо то дар занг мезанем, то мо числара гап мезанем, то сенара дига меги. Бародари ҷон, вақте ки ман дар ин видео гуфтам 15 то 18 то занг бизан бигӯ бародар ҳамин 15000-аш чандум числа даем ма гуфтатра гуфтам бародар. ҳамон числае ки шумо интихоб мекунед сенаш қимата. Бародари ҷон, хафа нашед, пешакӣ бахшиш. Москва Кулоб ай 14200 то 18000 рубля багаж дорад. Москва Хуҷанд ай 15500 то 17000 рубля багаж кардем. Москва Бохтар танҳо аэропорти Шереметов мешавад. Ай аввали октябр то охири октябр ҳамаш 19000 рубл багаж кардем. Ба бисёр бародаро занг мезананд, ҳамин барои Бохтар як бор гап занам. Чанд видеои дигам дангам задам, ин видеом дам хостам бирасонам, бародаре ки намедонам фаҳманд. Бохтар танҳо аэропорти Шереметов мешавад бародари ҷон, дига аэропортҳо намешавад. Бисёр занг мезананд, аэропорти Внуков меган ёки Домодедов меган. Барои чӣ меган инҷа ки дар ҳамин аэропортҳо наздиканд, дар наздикии ҳамон аэропортҳо зиндагӣ мекунанд. хиёле мекунанд ки ҳамин аэропортҳо ҳам парвоз мекунанд. Бохтар не, Бохтар танҳо аэропорти Шереметов парвоз мекунад. фаромӯш накунед бародари ҷон. касоне ки намедонад гап занед. Санкт-Петербург Душанбе ҳамаи аввал то охири октябр ҳамаш 20500 рубл багаж кардем. шабонам дора як ҳафтада як бор сомонаи парвоз мекунад. соатҳои 10 шаб мешавад бародари ҷон. Екатеринбург Душанбе ай 15000 то 18000 рубля бародари ҷон моҳи октябр. Сургут Хуҷанд ай 13 то 17000 рубля. 13000 багаж надора бародари ҷон. Агар 17 бигиред багаж дорад. Кадом числаеда ки маъқул айтонам. Красноярск Душанбе бародари ҷон як ҳафтада 3 маротиба мешавад. Душанбе ҳамаш 20000 рубля багаж дорад. ҳам шабона ҳам рӯзона.
Челябинск душанбе ай 15000 рубл то 16000 рубл мешавад. ай аввали октябр то охири октябр. Инамақа нарх навои билетура айҳамиқа шаҳрҳо гуфтанӣ будам ва самаи ҳаматон расондум. Дастгира фаромӯш накунед. Ҳар бародаре ки ин видеои маро тамошо мекунад, яктаи лайк мона беҳтарин мешавад. Агар ҳамин видеои ма 500 лайк бигирад, 1000 не 500 лайк бигирад бародари ҷон, пагада як видеои дига мекунам, ай Тоҷикистон ба Москва омадан шавад. ҳатман дастгира фаромӯш накунед. дар панои Аллоҳ бошед. Ба боварӣ комил номерои касаи мо дар пони видео мондаги, ба боварӣ комил билетора харидорӣ кунед. ва чӣ гуфтанем дар охири видео ай душанбе ҳам як нарх навои ҳастаёзи даниамин тарафи Москва омадан ки танҳо через пересадка сенаи беҳтаринаи бародари ҷон касе метавонад харидорӣ кунад. дар як ҳафта як бор мешавад. 8 соата парвозош 11000 рубл мешавад. ай душанбе тарафи Москва омадан. дастгира фаромӯш накунед. дар панои Аллоҳ бошед.